شهابیددین شوجوع адиб узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ва раиси Нашриёти Бухоро пас аз фишор ва боз шудани парванда дар нисбаташ як сол инҷониб дар хориҷи кишвар ба сар мебарад. Нисбати ӯ дар Тоҷикистон бо айбномаи таъхири президент, даъват ба сарнагун кардани ҳокимият ва чопи маводи хусусияти зидди давлатӣ дошта парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Шаҳобиддини Шуҷоъ мегӯяд аз амнияташ нигарон аст. Бо ин адиби фирорӣ Мирзонаби Холиқзод ҳамсӯҳбат шуд. дуруд бар шумо. Сабаби ба гирдоби мушкилот печидани Шаҳобиддини Шуҷоъ чӣ будааст? салом шаҳло. Ин адиби тоҷик гуфт Нашриёти Бухорои ӯ таи солҳои ахир асарҳои як ида чеҳраҳои сиёсӣ ва коршиносону фаъолони ҷомеъро ба нашр расонид ва аз тарафи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ мавриди таъқиб қарор гирифт ва ин айбномаҳоро дар нисбати ӯ раво диданд. Нашриёти Бухоро аз ҷумла 7 хушаи сабз китоби Тиша Раҷаб, ҷойгоҳи зан дар исломи Ҳоҷи Акбар Тураҷонзода, хуни қалами Бозор Собир ва боз чанд китоби масоили динӣ доштаро интишор додааст. Шаҳобиддини Шуҷоъ исрор меварзад ки китобҳоро танҳо аз дидгоҳи озодии баён ва сухан нашр кардааст. ин адиби тоҷик мегӯяд китоби 7 хушаи сабзи Тиша Раҷаб дар бораи ҳодисаҳои солҳои 90 ва чӣ гуна ба сари қудрат омадани Имомалӣ Раҳмон, дар бораи фишору таъқиби демократҳо аз солҳои 90 ба ин тараф ба қалам оварда шудааст. шурӯи китоб дар бораи Қаҳор Маҳкамов то Раҳмон Набиев, Сафаралӣ Кенҷаев, Маҳмадсаид Убайдуллоев, Абдумаҷид Досиф ва бисёр дигарон нақл мекунад ва ин ба сурати умум як рамани воқеӣ будааст. Шаҳобиддин мегӯяд маҳз баъди нашри ҳамин китоб ва кашокашиҳои идории амнiyatӣ ба вай хабар доданд ки ҳар чӣ зудтар метавонӣ аз кишвар берун шав. аммо мақомоти амниятии Тоҷикистон ба таври расмӣ дар бораи нашри китобҳо ва боз шудани парванда дар нисбати адиби тоҷик ҳанӯз шарҳе надодааст ва ба зангҳои телефонӣ мо ҳам посух надоданд. Хуб, ин мушкилоте ки ба сари адиби тоҷик омадааст, оё ба эҷодиёташ низ таъсир гузошт ё не? Шаҳобиддин мегӯяд ҳоло гоҳ-гоҳ шеър менависад ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ назари худро оид ба масоили мухталифи Тоҷикистон ба нашр мерасонад. Масалан, дар бораи интихоботи қарибулвуқӯи президентӣ дар Тоҷикистон як шеъре иншо кардааст. Ба гуфтаи ӯ навиштаҳояш дар фейсбук зуд аз сӯи корбарон бо имзоҳои ҷаълӣ ба мавҷи даштному таҳқир рӯбарӯ шуданд. Шаҳобиддин Маҳмадшоев, яъне Шаҳобиддини Шуҷоъ, соли 1961 дар ноҳияи Айнӣ дар хонаводаи зиёӣ таваллуд шудааст. Соли 2012 узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буд. Бо тахаллуси Шаҳобиддини Шуҷоъ эҷод мекунад. Маҷмӯи ашъораш бо номи Сафири Кишвари Нур соли 2015 ба дасти хонандагон расидааст ва корхонаи Бухорои ӯ соли 2016 ба кор оғоз карда буд ва дар авоили моҳи марти соли 2019 баста шуд ва 12 корманди ӯ бекор монданд. фаҳмо, сипос барои суҳбат. Ташаккур.